Секада лайк мондана. тамошои барҳаву барои шумо. шонемси ман мехоҳам репи ман ҳамчун як дарси намуна бошад барои тамоми донишҷӯе ки ай ватан берун мехонанд. соати 4 саҳар палёд шиштагӣ хонада насиҳати падар бачам сак ба қаб хондана байни дӯсту душман ҳамсоя хеше таборда сархамум накӣ бачам бо нарай ҳар хел раҳода хиди диди қарз кадем тиракадем дохил ҷураву арӯсбозӣ накӣ бачам бой нате дил фақат ҳешта ба мактаб ги сари хам бихон дарста мулки бегона бачам ба ғалти намегиранд даста хид ба хид гап задестам дадрун фикро рафтестай ма бояд хонум биём ба диплому сертификат ма бояд коре кунам падар модар фахр кунна очам ба дили пирасақоли равашаам кунна соат дайсе гузаштак падар дуам теак алло умеда чои биё аэропортум барти очаҷон гирья накӣ бачат хонданӣ мерава ман иншолло бармегардам ба диплом ба сари баланд суми ҷам кадаша очам ай санду бровар дод али шиш кадем баро бу 4250 регистратсия тамом шид ма шиштам самолёда худо гуфтасам соқи саломат бирасам маконда донишгоҳ даъват кад рафтем фаҳмондан қонуну қоида қатимия тоҷики дига мехоба хобгоҳта дарсо саршид ҳафтаи аввали мактабам гузашт суми додай хонагиё расондастаи озирашта занги телефон алло очам ман созам шигрҳо хондастам созан дарсороим кунен ягон рубл я бор бугу ду бор бугу уворам зиндагӣ дорам ғайри дарс бо кор биёвам бисёр камбудӣ дорам хай падар гуфта бир бачам фақат бихон кор накӣ ман хидам сумуд роӣ мекунам ти хид тахор накӣ неки сум бисёр дар корай хурду хӯроки либоса серам ноизо мекаши яло атаама созай несум дорам оли дабарам роӣ накунен хоҳарчанда сақол омада фикри ура кунен пага бади дарс маспас тройка бозор бико чӣ коре боша ҳеҷ гап не главни кор биёв корам ёфтем иқинтар шид ҳаётам ябора шаб то саҳара кор саҳар боба дарс овора падар мара башки ман шикастам сухан таиҷабе ҷураву бекор меести нуки сузанда бади дарс якчанд соат хобо бихе дарса тайёр кӣ ҳар рӯз дарси кор беховӣ зиндагӣ заёбат барои оромии асаб як шиша пива маст рақса бозӣ духтараки урус гирифт дила ҳаёт то чанд вазвин мешид дурай ватан сара кор фармон бача падарда дода буди ваъда ҳамаи ваъдаҳои додата шикасти чӣ кор дорӣ ҷураву арӯсбозӣ бояд намекардӣ то вазифаи ти хондан буд бояд мехондӣ фақат брат намеша охи иҷа осон дестай брат ба дурӯғгӯӣ сармешаҳо ча хондастам дарса нероим накунено ча оли сум дорам ма даста аганеда дарс ягон майда тайёр нестам уже чанқаем бе чанқа шид ки ма дарса нестам дигааш фақат ба коре дигааш фақат ба ёрай суми ёфта фақат кайф қатии аруси ёфта дура гап додан аз бор ки ппс омада дел 15 сутка маҳкам ки ҷода кенте брателат арус дараму клуб просто дар дига қичоқ ки ғайри падара ки тира метия бад наҷот дар ба дар бо қарз мекованд ки тира бороран бо сум дар кора ки айсар донишгоҳ бидроран номи ты уже хориҷ да ти хиди диҷа маҳкам мо дар хавотир худо гуфта кориш дуо кадан мо ёшем ҳоли насиҳати падара мо гӯш мекунем тамом намегирем ба каламо падара модар ба мо ҳеҷ вақт бадӣ намехоҳа кадом раҳера нишон дод интихоб кунам у роҳа ҷавонои тоҷике ки дурай ватан мехонед якчи мегум то не нагар ай хотир наброрен шумора интизора падара модаро хонада ки бачаи ма кадом рӯз тамом мекуна хондана ба дипломи я пеши ҳамсоя сарбаланд мешам маърака мекунам авлод хонамда меҳмон меша нашканен орзушона нашкан орзуша бародари репи мина барои ты ай бигида сар қарз кадан сар хам кадан ки мо сарбаланд бошем оянда ба обрӯ оянда мо хирсан бошем барои хирсандиву ояндаи мо сар хам кадану қарз кадан падару модару мо неки сад афсӯс ки мо баъди омадан ай хотир мебурорем ки бо мора интизоранед ба дигар раҳо мерем раҳое ки сари баландшона мешканад сад афсӯс. Секада лайк мондана. тамошои барҳаву барои шумо. шонемси ман мехоҳам репи ман ҳамчун як дарси намуна бошад барои тамоми донишҷӯе ки ай ватан берун мехонанд. соати 4 саҳар палёд шиштагӣ хонада насиҳати падар бачам сак ба қаб хондана байни дӯсту душман ҳамсоя хеше таборда сархамум накӣ бачам бо нарай ҳар хел раҳода хиди диди қарз кадем тиракадем дохил ҷураву арӯсбозӣ накӣ бачам бой нате дил фақат ҳешта ба мактаб ги сари